аз як хона ҷасади се бародарро дар як рӯз дафн карданд. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки аввал ба маънои қиссаи мо гӯш диҳед, зеро ҳар чӣ ки гуфтем ба хотири хубии шумо буд. Қиссаро хуб то охир гӯш кунед, сарфаҳм равед ва баъдан фикрҳои худро ҳатман нависед. барои чунин қиссаҳоро нақл кардан мо ҷустуҷӯ мекунем, мекобем, меёбем ва ба шумо низ мерасонем. Албатта ҳар як қиссаи мо ба худ як маънои хеле хос дорад. хуб наворо то охир тамошо мекунему аз қиссаамон баҳра мебарем. дар замонҳои қадим мегӯянд, як шоҳе буд, подшоҳе буд, ки як мамлакатро подшоҳӣ мекард. рӯзе аз рӯзҳо ба гӯши подшоҳ хабаре мерасад, ки давлати ҳамсоя ҷангро шурӯъ кардааст, то бо мо ҷанг мекунад. подшоҳ аз ин хабар нороҳат мешавад ва фармон медиҳад, ки то лашкарҳо ҷамъ шаванд. сардори ин лашкарҳо писари подшоҳ буд. хеле ҷавони боқувват, боғайрат буд. зеро ҳар боре ки ҷанг мекард, ғолиб мешуд, ғалаба мекард ва меомад. ҳамин тавр шоҳ ба писараш фармон медиҳад, лашкарҳоро гирифта ба ҳамон маконе, ки онҳо ҷанг мекунанд, мераванд. ва ҳар боре ки инҳо ғолиб мешуданд, шояд ин дафъа ҳам ғолиб мешаванд. ҳамин тавр ҷанг шурӯъ мешавад ва ҷасади писари шоҳро ба қаср меоранд. шоҳ аз дидани ҷасади писараш ғамгин мешаваду аммо гирья намекунад. мегӯяд: худоро шукр, ман боз як писари дигаре дорам. боз писари дуввуминашро низ ба ҷанг равон мекунад, ки ин писар ҳам хеле писари боғайрату боқувват мисли бародари аввалаш буд. дар ними ҷанг писари дуввумини шоҳ низ аз дунё мегузарад. шоҳ боз ғамгин мешавад, аммо гирья намекунад. мардум ҳама дар ҳайрат меафтанд, мегӯянд, ки барои чӣ ду писари шоҳро мо овардем, ҷасадашро овардем, аммо ашке аз чашми ин шоҳ набаромад. оё ин шоҳ барои фарзандонаш ғам нахӯрд? оё ин шоҳ барои фарзандонаш гирья накард? барои ҷигарбандаш, ки ӯро аз даст дода буд. ҳамин тавр шоҳ севумин писари худро ба ҷанг равон мекунад. мегӯяд, шояд ин севуминаш аз ҳудаи ин кор барояд. албатта ҷанг ба итмом мерасад, аммо ҷасади севумин писари шоҳро низ ба қаср меоранд. шоҳ ҳамин тавр боз мебинаду хеле ғамгин мешавад, аммо ашке аз чашмаш ҷорӣ намешавад ва намегӯяд, ки оҳ писарам. барои писаронаш доду вой гуфта фиғон кашида гирья намекунад. мардум аз ин ҳол боз дар ташвиш меафтанд, боз дар ҳайрат меафтанд. мегӯянд, ки ба ин чизе шудааст, ки чаро барои фарзандони худ гирья намекунад. мардум ҳама сабаби инро мехостанд, аммо шоҳ чизе намегуфт. пас аз чанд моҳе боз ҳам ҷанг шурӯъ мешавад. ҷанг шурӯъ мешавад. ин шоҳ танҳо як бародар дошт. як бародар дошт, ки ӯро бениҳоят дӯст медошт ва ҳамеша дар канори худ меистод. дар ин ҷанг шоҳ тасмим мегирад, то бародарашро ба ҷанг равон кунад, зеро шоҳ аст, бояд мамлакати худро аз дасти душманон наҷот диҳад. ҳамин тавр бародари шоҳ низ ба ҷанг мераваду баъдан пас аз ба итмом расонидани ҷанг ҷасади бародари шоҳро меоранд. шоҳ ҳангоми дидани ҷасади бародараш мегӯяд, хеле ғамгин мешавад, хеле гирья мекунад, доду фиғон карда. бародарам гуфта гирья мекунаду ҷасади бародарашро бар оғӯшаш мегирад. доду вой гифта гирья мекунад. мардум аз ин ҳолат дар тааҷҷуб меофтанд ва мегӯянд, ки барои чӣ шоҳ барои се писараш гирья накарду, аммо барои ҷасади бародараш гирья кард. вақте пас аз гузаштани чанд рӯзе аз шоҳ мепурсанд, ки шоҳ агар иҷозат бошад, бар шумо як суоле дорем, ки ин суол ҳамаи моро дар фикр афтондааст. шоҳ мегӯяд: марҳамат мегӯед, чӣ фикр доред ва чӣ суоле доред? мардум мегӯянд: сабаби гирьяи шумо барои ҷасади бародаратон дар чӣ буд?
ва сабаби гирья накардани шумо барои ҷасади се писаратон дар чӣ буд, ки ҳангоме ки се писари шуморо аз ҷанг ҷасади мурдаашонро оварданд, ғамгин шудеду гирья накардед? Шоҳ дар ҷавоб гуфт: медонед, ман ҳоло қуввату тавоноиро дорам. Шояд худованд бароям боз фарзанд ато диҳад. худованд шояд бароям боз ҳамон фарзандҳое ки аз ман гирифта буд, беҳтарашро насибам гардонад. Аммо фаромӯш накунед, ки дигар он падару он модаре нест, ки дигар бароям бародарамро боз гардонанд. Зеро ман бародари худро аз даст додам. Ин дигар ҳарчанд кӯшиш кунам ҳам, ҳарчанд шоҳи як мамлакат ҳам бошам, дигар бародарамро ҳеҷ кас бароям баргардонда наметавонад. ва ҳамин тавр мардум аз шунидани ин суханҳо ҳама ростӣ ғамгин мешаванд, мегӯянд, ки бале, дуруст мегӯед. маънои ин қисса чунин буд, ки бародарони азиз, мо ҳар вақт барои ҳар чизе бо бародари худ ҷанг мекунем, ҷанҷол мекунем. ва ҳаст баъзе бародароне, ки ба хотири занҳояшон аз пушти занҳо бо бародари худ ҷангу ҷанҷол мекунанд ва дили бародари худро меранҷонанд. оқибати инҳо чӣ мешавад? оқибати инҳо чизе намешавад ба ҷуз ҷудо шудан аз якдигар. зеро макри зан хеле макре ҳаст, ки шуморо метавонад аз бародар, аз дӯст, аз хоҳару аз падару модар низ ҷудо кунад. ин суханони шоҳ бароямон як ибрате шавад, ки дигар падару модаре нест, ки бароямон бародар диҳад, ё ин ки ҳамон бародаре, ки аз даст додем, бароямон дубора баргардонад. аммо ҳарчанд қуввату тавоноиро дорем, худованд аз мо якеашро гирифту беҳтарашро бароямон шояд насиб гардонад. шоҳ низ дар ҷумлаи аввалаш гуфт, ки шоҳро бинед чӣ гуфт? ман гуфт, ҳоло қувват дорам, шояд худованд бароям боз беҳтарашро насиб гардонад. аммо дигар падару модаре нест, ки бароям киро бародарамро боз гардонад. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳар он чизе ки дар зиндагии шумо содир мешавад нисбати бародари худ, каме ҳам бошад фикр кунед, фикри дуру дароз кунед, ки зеро дар ин дунё мо ҳамаашро ёфта метавонем. дӯстро метавонем, писарро, фарзандро метавонем, занро метавонем дарёфт карда. аммо ҷигарбанди худро, ки аз як падару аз як модар, яъне бародару хоҳарро дигар мо ёфта наметавонем. пас ба қадри фарзандҳои падари худ бирасед. зеро дар ин дунё танҳо номи нек боқӣ монаду ва танҳо бародарон, фарзанд ёфтшаванда ҳаст, зан ёфтшаванда ҳаст, аммо бародар дигар ёфт намешавад. хотири бародарон, хотири хоҳарон, хотири апаву бародару хоҳару модару падар пас дар зери навор лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шаванд. ва ҳар касе ки ба шабакаи мо меҳмон мешавед, ҳатман тугмачаи подписатсияро зер кунеду аз наворҳои мо бохабар шавед. худованд аз ҳар якҳояки шумо розӣ бошад. бо шумо ҳастам мисли ҳамеша, дӯст ва бародари шумо, ёсинҷони муҳаммад. дар ҳаққи банда дуои хайратонро низ дариғ надоред. худованд аз ҳар якҳояки шумо розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала баракотуҳ.